вас зовут? Меня Нурия. Киргизка? Да? нуриаи 25 сола 2 сол инҷониб дар Москав чун ронандаи таксии тиҷоратӣ ва ё бизнес таксӣ кор мекунад. ӯ барои иҷораи мошинаш ҳамарӯза 5000 рубл медиҳад. даромади моҳонааш аз 90 то 150 000 рубл аст. ин барои бисёре аз муҳоҷирони корӣ дар Русия пули хуб ҳисобида мешавад. вақте ман меоям аксарияти муштариён хурсанд мешаванд. баъзеҳо мегӯянд бори аввал духтарро дар бизнес таксӣ мебинанд. шояд ҳар як мусофири дуюм мегӯяд ки сафар бо ман барояшон амнтар ва роҳаттар аст. нурия бо хонаводааш ба Русия 15 соли пеш кӯчида буд. ҳанӯз дар айёми наврасӣ доим падарашро ки ронандаи автобус буд ҳамроҳӣ мекард. ӯ дар синни 18 солагӣ бори аввал паси чамбараки мошин нишаст ва ба ҳайси ронандаи таксӣ дар Екатеринбург ба кор пардохт. кор дар бизнес таксӣ мушкилтар аст. аввал худатро номнавис карда имтиҳон месупорӣ, либосҳои расмӣ мепӯшӣ. бе ин намешавад. баъзеҳо аз имтиҳони аввал нагузашта чанд бор имтиҳон месупоранд, вале бо кадом сабабе муваффақ намешаванд. нурия ҳамроҳи бародаронаш дар Москав манзилеро ба иҷора гирифтанд. онҳо низ ронандаи бизнес таксӣ ҳастанд. Bizde семьяда апам эле машина айдабайт. Калган баарыбыз дар оилаи мо танҳо модарам мошин намеронад. баъзан модарам мегӯяд ки ӯ низ ночор ронандагиро ёд мегирад, чунки вақте барояш зарур аст мо ӯро ба ҷои лозимааш бурда наметавонем. вале мо мегӯем ки агар падарамро ба назар нагирем 4 кас дар хонавода ронанда аст ва ягон каси мо ҳатман ӯро мебарем. аммо ӯ бо ханда мегӯяд ки мехоҳад ба мисли мо рондани мошинро ёд бигирад. Жоқ, мен да силерге окшоб айдагым келет деп папам да күлүп коет. нурия бидуни рӯзи истироҳат кор мекунад. ӯ мегӯяд дар таҷрибаи корияш ҳолатҳои гуногунро аз сар гузарондааст. баъзе аз ин ҳодисаҳо хатарнок буданд. Эң корккон жерим ман бештар аз ҳама ҳангоми таксиронӣ дар Екатеринбург тарсида будам. боре нашъамандонро мебурдам. онҳо 4 нафар буданд. онҳо махфигоҳи маводи мухаддирро меҷустанд. мо ба ҷангал наздик шудем. ман бисёр тарсидам. аммо чӣ кор карда метавонистам? 3 нафарашон ба кофтани махфигоҳ рафтанд. як кас дар мошин монд. ман ба онҳо гуфтам аввал пул диҳед, сипас ман интизор мешавам. 500 рубл доданд. интизор будам ва бениҳоят тарсидам. ҳаво торик буд. ҳатто агар дод занед ҳам касе намешунавад. бо вуҷуди он ки нурия аз замони наврасияш ба Русия кӯчида буд, мегӯяд зодгоҳаш Қирғизистонро пазмон мешавад. феълан ӯ танҳо баъзан вақт барои истироҳат ба он ҷо меравад.